инъикоси рӯйдодҳои муҳими дохил ва хориҷи мамлакат дар нашри навбатии барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони илм ва табиат. Дар студия Муҳиддини Муҳаммад Довуд. 9 январи соли равон дар барномаи иттилоотии хабари муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат аз вазъи ногувори экологии соҳаи Тебалаи шаҳри Кӯлоб гузориши таҳлилӣ пахш гардид. баъд аз пахши гузориши таҳлилӣ масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб якҷо бо кормандони ташкилоту муассисаҳои марбута ва сокинон дастаҷамъона ба ҳашар баромада соҳиро аз хошок ва партовҳо тозаву озода намуданд. гузориши Муҳаммадҷони Бозор аз шаҳри Кӯлоб. طبق دستور مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کلوب در اکسیه تازگی ساحل تمام کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌های مربوطه، مؤسسه دولتی خواجگی منزلی و کمونالی شعبه حفظ محیط زیست، مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی، معارف، تندرستی، فرهنگ و ساکنان شرفمند شهر کلوب به حشر دستجمعانه برآمده داخل ساحل را از خس و خاشاک، پرتو و پسمانده‌ها تازه و آزاد نمودند. در این تدبیر اکولوژی زیاده 300 نفر ساکنان اشتراک نموده تمام پرتاب‌ها را از داخل ساحل جمع‌آوری کرده. کارمندان مؤسسه دولتی خواجگی منزلی و کمونالی شهر با یاری автомашинаҳои соҳавӣ партовҳоро ба нуқтаҳои партовгоҳ кашониданд. инчунин баъзе аз истиқоматкунандагони гирду атрофи соҳилро ҳушдор доданд ки партовҳояшонро ба нуқтаҳои махсуси партовӣ бурда партоянд ва нисбати тозагии маҳал ва оби соҳил эҳтиром гузоранд. зеро мушоҳидаҳои солҳои охир нишон дод ки соҳил ба партовгоҳ табдил ёфтааст ва бо вуҷуди ҷарима кардани бархе аз сокинон ҳастанд шахсоне ки боздубора ва даҳбора партовҳоро дохили соҳил мепартоянд. аз рӯи маълумотҳои ба даст омада партовҳо паҳнкунандагони бемориҳои сироятӣ буда шахсоне ки дар муҳити ифлос зисту зиндагӣ мекунанд саломатӣ на он қадар устувор доранд. аз ин рӯ аз ҳар як сокини ин маҳаллаҳо даъват ба амал оварда шуд ки партовҳояшонро дар нуқтаҳои махсуси партовӣ бурда партоянд то ба худу атрофиён зиён нарасонанд. Кӯлоб ки шаҳри босонист ва шумораи сайёҳону пиёдагардони олам сол то сол дар ин шаҳри қадима меафзояд ва мо танҳо дар ҳолати тозагию ободонӣ метавонем дубора таваҷҷӯҳи оламиёнро ба худ ҷалб созем. масъулин иброз доштанд ки чунин тадбирҳо ба хотири баланд бардоштани маърифати экологии сокинон минбаъд рӯзҳои истироҳатӣ сурат мегирад. Муҳаммадҷони Бозор, Олам Афрӯзи Тағаймурод, шаҳри Кӯлоб барои барномаи иттилоотии хабар. дар ноҳияи Данғара дар баробари шинонидани ниҳолҳои ороишиву ҳамешасабз ва сояафкан инчунин бунёду барқароркунии боғу тогзор низ вусъат дода мешавад. аз масоҳати умумии зиёда аз 29 000 гектар замини корам 3 000 гектараш боғ ва 1900 гектар тогзор мебошад. кишоварзони ноҳия талош доранд ки то анҷоми мавсим дар 20 гектар заминҳои ғайрикишоварзӣ ва дар талу теппаҳо ниҳолҳои мевадиҳанда ва дар 10 гектар тогзори нав бунёд намоянд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар баробари корҳои ободониву созандагӣ баҳри сазовор пешвоз гирифтани ҷашнҳои миллӣ инчунин сарсабзу хуррамгардонӣ ва кабудизоркунӣ оғоз гардида дар ин раванд корҳо бо вусъат ҷараён дорад. дар ноҳияи Данғара шурӯъ аз моҳи декабри соли 2023 бо истифода аз рӯзҳои мусоид масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ нақшачорабиниҳои махсус дар самти тозагии муҳити зист ва кабудизоркунӣ таҳрирезӣ намуда дар доираи он ба маъракаи ниҳолшинониву кабудизоркунӣ шурӯъ намуданд. бо иштироки роҳбарияти ноҳия, кормандони мақомоти маҳаллӣ, ҷамъиятҳои меҳнатии ташкилоту муассисаҳо ва аҳли ҷамъатчигӣ ба таври дастаҷамъона ба ҳашари ниҳолшинонӣ пардохта дар ин тадбир шумораи зиёди дарахтони сояафкану ороишӣ ва ҳамешасабзро бо риояи қоидаҳои агротехникӣ дар кӯчаву хиёбонҳои ноҳия шинониданд. ба гуфтаи масъулин имсол низ барои сари вақт дар тибқи нақша гузарондани маъракаи кабудизоркунӣ захираву имкониятҳои лозима мавҷуд мебошад. мувофиқи нақшаи пешбинишуда ин мавсим бояд дар ноҳияи Данғара 78 000 ниҳолҳои гуногун аз ҷумла 46 000 дарахтони сояафкан, 12 000 ниҳолҳои ороишӣ, 20 000 ҳамешасабз шинонида шавад. дар паёми навбатиашон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри беҳтар кардани вазъи экологии кишвар ва кабудизоркунӣ ҷиҳати қабул ва амалӣ намудани барномаи мушаххаси давлатӣ барои давраи то соли 2040 масъулинро муваззаф намуданд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия дар ин самт тибқи нақшаи таҳрирезӣ гардида бо истифода аз мавсими мусоид корҳои кабудизоркунӣ ва тозагии муҳити зистро вусъат медиҳанд. махсусан рӯзҳои истироҳатӣ кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳия бо масъулияти баланд дар сабзу хуррамгардонии кӯчаву хиёбонҳои ноҳия саҳми худро мегузоранд.
ҳамин гуна ҳашарҳои дастаҷамъона баҳри иҷрои саривақтии дурнамои ниҳолшинонии имсола дар ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Данғара бо маром идома дорад. аз ҷумла дар ҷамъияти деҳоти корез ва деҳоти пушинги ноҳия сокинон, омӯзгорону хонандагон дар рӯзҳои истироҳатӣ дастаҷамъона бо ҳисси баланди ватандӯстӣ дар зебогиву сабзгардонии кӯчаҳо ва назди муассисаҳои таълимӣ ҳиссаи хешро гузоштанд. баъди шунидани паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми деҳоти мо инро бо як дилгармии зиёд қабул карданд ва барои шинондани ниҳолҳои ороишиву сояафкан ҳаракат кардааст, чунки деҳоти худро боз зебову обод кунанд. дар ноҳияи Данғара дар баробари шинонидани ниҳолҳои ороишиву ҳамешасабз ва сояафкан ҳамчунин бунёду барқароркунии боғу тогзор низ вусъат дорад. солҳои охир тағйирёбии иқлим тамоми кишварҳои ҷаҳонро ба ташвиш овардааст, аз он ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон низ ва аз ин рӯзҳое ки нисбатан гарм омадааст бояд мо бунёд намудани боғҳои замонавиро ба роҳ монем. ҳамчунин бо дар назардошти хушксолӣ ба вуҷуд омадан метавонем аз обёрӣ усулҳои замонавӣ ба монанди обёрии қатрагиро низ ба роҳ монем то ин ки тавонем растаниҳои шинондаро бо маводи ғизоӣ ва обу моддаи ғизоӣ таъмин карда бошем. вақти шинондани ниҳолҳои меваданда дар ҳамин айём эътибор дода аз рӯи технологияи дурусти истифодабарии замин риоя кардан дар кор. масалан ҳангоми шинондан истифодабарии нуриҳои минералӣ, хусусан нуриҳои фосфорӣ ва калигӣ, илоҷ бошад нуриҳои органикӣ ба монанди пору дигар нуриҳо истифода бурда ҳамин замини хоке ки дар ноҳия ҳаст ки барои парвариши чунин ниҳолҳо бисёр шароити хуб дорад. масоҳати умумии заминҳои корам дар ноҳия зиёда аз 29 000 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин 3 000 гектараш боғ ва 1900 гектар майдони тогзор мебошад. кишоварзони ноҳия соли гузашта дар масоҳати 13 гектар замин боғи меваҳои гуногун бунёд намуданд. имсол нақша доранд то анҷоми мавсим дар 20 гектар замини ғайрикишоварзӣ ва талу теппаҳо ниҳолҳои мевадиҳанда ва дар 10 гектар замин тогзори нав бунёд намоянд. ҳамчунин 80 гектар боғи кӯҳна ва 20 гектар тогзорро деҳқонони ноҳия нақша доранд ки аз ҳисоби ниҳолҳои мевадиҳандаи хушсифати ба боду ҳавои минтақа мутобиқ барқарор созанд. албатта парвариши дарахтони мевадиҳанда технологияи ба худ хос дорад ва дар ин бора бо тавсияи олимону мутахассисонро истифода бурдан зарур мебошад, чунки дар марҳилаҳои аввали инкишофи дарахт аз ҳама бештар инкишофи навдаҳо сурат мегирад ва чакдароро ба роҳ монем ки сифати ҳосил яъне ки таъмин карда шавад. одатан дарахтони мевадиҳанда пас аз соли 4 ва 5 ба мевадиҳӣ оғоз мекунанд ва то ин даврая мутахассисон бояд ки шакли дарахтро дуруст намоянд. талошҳои масъулин дар ин самт баҳри иҷрои дастуру супоришҳое ки пешвои миллат дар паёми навбатиашон ба маҷлиси олӣ ҷиҳати таъмин намудани зиндагии осудаву босуботи наслҳои оянда иброз доштанд равона шудааст. бо мақсади омӯзиши паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат дар донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ҳамоиши илмиву оммавӣ доир гардид ки дар он олимону омӯзгорон ва донишҷӯён иштирок карда вобаста ба мавзӯъҳои тағйирёбии иқлим ва таъсири он ба ҳолати пирахҳои Тоҷикистон, самтҳои асосии рушди иқтисодиву иҷтимоӣ дар партави паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушди соҳаи занбурпарварӣ маърузаҳои пурмуҳтаво пешниҳод намуданд. аз рафти чорабинӣ ҳамкорамон Худоидоди Раҷаб гузориш медиҳад. бо мақсади омӯзиши паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ва дар амал татбиқ намудани нишондиҳандаҳои он дар донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ҳамоиш доир гардид. устодону олимон ва муҳаққиқони донишҷӯёни факултаи менеҷмент ва идораи сайёҳии донишгоҳ зимни баромади худ ёдовар гардиданд ки паёмҳои солонаи президенти мамлакат фарогири тамоми паҳлӯҳои ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоии сокинони мамлакат буда аз ҳар як фарди ватандӯст тақозо мегардад ки баҳри дар амал татбиқ намудани нишондиҳандаҳои он масъулияти бештар зоҳир намоянд.
мақсад аз баргузории чунин мизҳои мудаввар дар партави паёми пешвои муаззами миллат дар ҳамин аст ки мо бояд ҳар як ҳамон самтҳо ё ки нуқтаҳо ва нишондиҳандаҳои муҳими ҳамин соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакатамонро ки пешвои муаззами миллат дар паёмашон ироа намуданд мо бояд ки ба аҳолӣ ё ин ки ҳамон ҳамагон расонида бошем. яъне бубинед ки хушбахтона тавре ки аз нишондиҳандаҳои паёми пешвои муаззами миллатамон бармебиёяд, воқеан ҳам мо дар тӯли солҳои охир ба дастовардҳои бениҳоят беназири иқтисодию иҷтимоӣ ноил гардидем. дар идомаи кори ҳамоиши имрӯза дар баробари дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳ ҳамчунин аз ҷониби олимони донишгоҳ дар мавзӯъҳои тағйирёбии иқлим ва таъсири он ба ҳолати пиряхҳои тоҷикистон дар партави паёми пешвои миллат, самтҳои асосии рушди иқтисодию иҷтимоӣ дар партави паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва рушди соҳаи занбурпарварӣ дар паёми пешвои миллат маърузаҳои илмӣ пешниҳод намуданд. воқеан ҳам эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ барои мо ҳар як шаҳрванди анамин сарзаминро водор месозад ки дар доираи ҳамин сол эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ корҳои мушаххасеро ба анҷом расонида бошем. пеш аз ҳама ба ҷавонон ва зарур аст ки бештар доири ҳамин самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии худ бештар таваҷҷӯҳ дошта бошанд, мутолиаҳо зиёд карда шавад ва ман фикр мекунам ки баландгардонидани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон имконият фароҳам меоварад ки ҳар як шаҳрванд аз ҷумла ҷавонон ва дигар фардҳо дар ҷомеаи имрӯзи мо аз ҳуқуқу ана ҳамон имкониятҳое ки давлат ва ҳукумати кишвар ба онҳо додааст онҳо бохабар шаванд. гуфта шуд ки дар ироаи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии мамлакат омадааст ки таи солҳои охир таваҷҷӯҳи аввалиндараҷаи ҳукумати мамлакат ба масъалаи пешгирӣ кардани таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, саноаткунонии босуръати кишвар ва таъсиси ҷойҳои корӣ равона карда шудааст. ҳукумати мамлакат рушди бахши хусусӣ, соҳибкорӣ ва сармоягузориро дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ҳамчун воситаи асосии ноил шудан ба ҳадафҳои миллӣ муайян кардааст ва ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ ва барои сармоягузорӣ ҷалб гардидани иқтисодиёти кишвар ва ба содирот нигаронидани он пайваста чораҷӯӣ менамояд. баҳри дар амал татбиқ намудани дастури нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ дар вилояти хатлон шароиту имконоти лозима фароҳам мебошад. муддати 2 сол мешавад ки дар мамлакат барномаи давлатии рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026 бо мақсади нигаҳдории гуногунии биологӣ, барқарорнамоӣ ва зиёд кардани масоҳат ва маҳсулоти ҷангал, мусоидат ба рушди иқтисодиёт, баландбардоштани дараҷаи некуаҳолии сокинон, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ҷангал ва содироти он ба хориҷи кишвар амалӣ мешавад. дар доираи амалишавии барномаи мазкур кормандони хоҷагии ҷангали вилояти хатлон тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ мекунанд. асалмо сафарзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. тавре ки аз паёми роҳбари мамлакат ба маҷлиси олии кишвар бармеояд, бо дар назардошти тағйирёбии иқлим ва бо мақсади беҳтар кардани вазъи экологии кишвар ва инчунин муҳайё намудани шароити ҳарчи беҳтар ва мусоиди зист барои аҳолӣ, тамоми сохтору мақомоти давлатӣ вазифадор гардиданд ки барномаи мушаххаси давлатӣ оид ба кабудизоркунии кишварро барои давраи то соли 2040 қабул ва амалӣ намоянд. паёми навбатӣ сарвари давлат барномаи рушди соҳаи ҷангал барои соли 22-26 қабул гардид ки тибқи он кормандони хоҷагии ҷангал нақша чорабинӣ тартиб дода иҷроиши он марҳила ба марҳила амалӣ гарда истодааст. дар барнома асосан бунёд ва барқароркунии ҷангалзор, кишти тухмӣ дар ниҳолхонаҳо, ҳифзу муҳофизати ҷангалзор аз буриши ғайриқонунӣ ва дигар хонавайронкунӣ дарҷ гардидааст. тибқи барномаи болозикр дар соли 2023 кормандони хоҷагии ҷангали вилоят дар майдони зиёда аз 1546 гектар ҷангалҳои нав бунёд ва барқарор карда дар майдони зиёда аз 426 гектар пурракунии зичии байни ниҳолҳо гузаронда шуд. барои ҳифзу муҳофизати ҷангалзор аз тарафи нозирони ҳифзи ҷангал зиёда 740 санади қонунвайронкунии ҷангал тартиб дода шудааст. ҷаримаи
зарари муайян карда шуда ба хазинаи хоҷагиҳо ворид карда шуд. зеро гармшавии ҳарорати сайёра ва оқибатҳои манфии он, камобӣ, хушксолӣ ва дигар офатҳои табиӣ ба паҳншавии бемориҳои сироятӣ мусоидат менамояд. аз ин рӯ ташкилоту муассисаҳои марбутаро зарур аст ки ҷиҳати кабудизоркунӣ бунёди ҷангалзорони нав ва ба нигоҳубини ниҳолони шинондашуда тадбир андешанд. дар ин самт агентии давлатии ҷангал ва муассисаҳои зертобаи ин ниҳод ҷиҳати рушди ҷангалзорон пайваста талош меварзанд. бо дар назардошти васеъ намудани ҷангалзорон, ҳифзи дарахтону ниҳолон ва олами наботот, рустаниҳои шифобахш, қидаҳои заминҳои ҷангалзорон ба сокинони ин мавзеъҳо ба иҷора дода мешавад. ин усули корбарӣ имкон фароҳам меоварад ки сабзиши ниҳолон таъмин ва ҷангалзорон аз хушкшавиву туъмаи чорвоҳ ҳифз гарданд. ҳукумати мамлакат ҷиҳати рушди ҷангал барномаю санадҳои зиёде таҳия намудааст ки амалӣ намудани чорабиниҳои таҳия гардида ҷиҳати сарсабзии кишвари азизамон мусоидат менамояд. зеро ҷангалзорон бо игарии миллату давлат ба шумор рафта, ҳифзу нигаҳдошти сарсабзии он вазифаи ҳар як фарди ватандӯст ба шумор меравад. аҳли маорифи вилояти Бадахшон паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишварро сармашқи фаъолияти касбии худ қарор дода, барои дар амал татбиқ намудани нуктаҳои паёми роҳнамо, махсусан ҷиҳати омода кардани кадрҳои баландихтисос, сифати таълимро дар тамоми зинаҳои таҳсилот баланд бардошта, ба насли ояндасози ҷомеа забонҳои хориҷӣ ва илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табииро меомӯзонанд. шарҳи ҳамкорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. соҳаи маориф дар сиёсати дохилии мамлакат чун соҳаи афзалиятнок ва пешбарандаи ҷомеа мавқеъ гирифта, дар рушду пешрафти тамоми бахшҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар нақши калидӣ дорад. Бояд тазаккур дод ки аҳли маорифи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар пайравӣ ба сиёсати маорифпарварононаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти баланд бардоштани таълим ва тарбияи насли наврас дар муассисаҳои таълимии ҳудуди вилоят корҳои муайянеро ба сомон расонда, дар амалӣ намудани барномаҳои давлатӣ вобаста ба рушди соҳаи маориф ва иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат, ки дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси олии кишвар ироа гардид, тадбирҳои зарурӣ андешида истоданд. соҳаи маориф асоси рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҳар давлати мустақил мебошад. бинобар ин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишварамо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди ин соҳа аҳамияти махсус зоҳир менамояд. сарвари давлат дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси олии мамлакат таъкид намуданд ки дар ислоҳоти нави соҳаи маориф, омода кардани кадрҳои баландихтисоси омӯзгорӣ, бозам баланд бардоштани сифати таълим, эътибори ҷиддӣ додан ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар тамоми зинаҳои таҳсилот, илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ вазифаи муҳимтарини роҳбарону муассирини соҳаи маориф дониста мешавад ва аз ин рӯ аҳли маорифи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон хусусан маъмурияти муассисаи давлатии литсей барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Хоруғ бари амалӣ намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат аз худ саҳми арзишманд гузошта, дар тайёркунии шогирдони сазовори номи неки ватан кӯшишҳои ҳамаҷониба намуда истоданд. пешвои миллати илму маорифро пойдевори низоми давлатдории дунявӣ хонданд. албатта давлат ва миллат бидуни илму маориф ҳеҷ аст. бахусус авзои зудтағйирёбандаи ҷаҳони имрӯза тақозо мекунад ки ба ин соҳа талаботи зиёде зоҳир карда шавад ва дар шароити ҳозира омода кардани кадрҳои баландихтисоси омӯзгорӣ, бозам баланд бардоштани сифати таълим, эътибори ҷиддӣ додан ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар тамоми зинаҳои таҳсилот, таваҷҷӯҳ ба илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ. муҳимтарин роҳбарону масъулон бояд ба ин соҳа диққати ҷиддӣ диҳанд. сарвари давлат боз таъкид намуданд ки раҳбарияти маорифи кишварро зарур аст ки сату сифати таълимро баланд бардоранд ва ҷалби наврасону ҷавононро ба мутоилаи китобҳои бадиӣ боз ҳам зиёдтар кунанд. қайд гардид ки мо маорифчиёни вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мин ҷумла омӯзгорони муассисаи давлатии литсей барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Хоруғ бари дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шогирдони некноми ватанро тарбия хоҳем кард.
дар шаҳри гулистон дар баробари сохтмони биную иншооти таъиноти гуногун дар шафати роҳҳо, хиёбону гулгаштҳо ва мавзеъҳои сайёҳӣ шинонидани ниҳолҳои ороишӣ ба роҳ монда шудааст. Ин тадбир бо мақсади сабзу хуррам нигоҳ доштани табиат ва муҳити атроф роҳандозӣ гардидааст. шаҳри гулистон бо обамдори баҳри тоҷик, осоишгоҳҳои истироҳативу фароғатӣ, мавзеъҳои зебо, боғу гулгаштҳо ҳамчун шаҳри сайёҳӣ маъруф аст, ки ҳар сол аз минтақаҳои мамлакат ва хориҷи кишвар беш аз 20 000 меҳмонону сайёҳон ба осоишгоҳҳо барои истироҳату сайёҳат ташриф меоранд. дар роҳи иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри гулистон баҳри ҷалби бештари сайёҳон, ободу зебо, назарабод шудани шаҳри гулистон дар баробари бунёди сохтмонҳои самту соҳаҳои гуногун ва ташкили минтақаҳои истироҳатӣ, боғу гулгаштҳо, ободонию кабудизоркунӣ, сарсабзии маҳал таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. барои сайру истироҳати рӯзона ва шабонаи сокинон ва рӯҳияи тозаи онҳо дар ҳудуди шаҳр якчанд боғу гулгаштҳо амсоли боғи истироҳатии даромади шаҳр, гулгашти Лочин, маҷмаи Модар, Тоҷикистон ба пеш, Зардолузор, боғҳои парчам ва нишони давлатӣ, боғи фарҳангӣ фароғатии Темурмалик, мавзеи истироҳатӣ дар кӯчаи ба номи Абдурахмони Ҷомӣ, гулгашти Гулистон мавҷуданд, ки дар давоми чанд соли охир сохта шуда, роҳравҳои обод, чароғонкунии суҳбаткадаҳо макони мувофиқ ба сокинону меҳмонон гардидааст. баҳри мукаммалнамоӣ сабзгардонӣ дар боғу гулгаштҳо, шафати роҳҳо аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри гулистон, кормандони ободонӣ дар ин мавсим шинонидани ниҳолҳои сояафкану ороишӣ ба роҳ монда шуд. ҳашари ниҳолшинонӣ асосан дар назди биноҳои навбунёд, мавзеъҳои нави кабудизоркунӣ, шафати роҳҳои мошингард, гулгаштҳои навбунёди байни маҳаллаҳо сурат гирифта, дар ин тадбири муҳим дар баробари кормандони бахши ободонӣ, мутахассисони бахши ҳифзи муҳити зист ширкат намуда, тарзи шинонидан обу ғизодиҳӣ машварат доданд. мо тавсия додем ки пеш аз шинондани ниҳол бараш 80-60 сантиметр кофта шуда хоки бегона бояд дароварда шавад. хоки бегона бо омехтагӣ 1/3 бо таносуби 1/3 порӯи пӯсида аралаш намуда бо нуриҳои минералии фосфордор омехта намуда бояд шинонда шавад, барое ки хокҳои регдор табиатан камҳосил мебошад, таркиби кимиёвии хокҳо хело ҳам заиф мебошад. аз ин лиҳоз бо сабаби гармшавии иқлим бо дар вақти нашнамои дарахтон тобистон хок метаспад, регдор буданаш боиси хушшавии дарахтҳо мегардад. аз ин лиҳоз бояд ба қоидаҳои агротехникӣ риоя намудан хатмист. дар шаҳри гулистон дар ин мавсим шинонидани 1800 бех ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ ва сояафкан ба нақша гирифта шуда, дар рафти тадбирҳои ниҳолшинонӣ то имрӯз беш аз 800 бех ниҳолҳои ороишию сояафкан шинонида шудааст. то охири мавсим дар мавзеъу минтақаҳои шаҳри гулистон боз 1000 бех ниҳол шинонида мешавад. баҳри нашунамои хуби ниҳол таъмин ба оби полизӣ хати об гузаронида шудааст ва сабзиши ин ниҳолу бутаҳои ороишӣ дар оянда ба шаҳри гулистон намои тоза мебахшад. дар ҷазираи Суматра, Индонезия, вулкани Мерапи хуруҷ карда чангу хокисари он ба баландии 2500 метр паҳн гардид. бар асари боришоти пай дар пайи чанд рӯзи охир дар штати Рио-де-Жанейрои Бразилия обхезӣ ба амал омад. Бар асари боришот дар қисми шимолу ғарбии Колумбия ярч фаромада 34 нафар ба ҳалокат расид. дар гузориши нави Созмони Милали Муттаҳид омадааст ки нисфи аҳолии ҷаҳон аз норасои оби нӯшокӣ азият мекашад, ки ин ҳолат пеш аз ҳама ба камшавии об дар обанборҳо ва тағйирёбии иқлим рабт дорад. шарҳи бештари хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар ҷазираи Суматра, Индонезия, вулкани Мерапи хуруҷ карда чангу хокисари он ба баландии 2500 метр паҳн гардид. дар робита ба фаворазании вулкан сокинони минтақаҳои наздики ҳодиса ба ҷойҳои дигар кӯчонида шуданд. таври агентии иттилоъотии Франс Пресс хабар медиҳад, аз сабаби хуруҷи вулкан дар ҷазираи Суматра вазъи фавқулода эълон гардида, аз сокинону сайёҳон дархост шудааст, ки ба масофаи то 3 километр ба танураи вулкан наздик нашаванд. Индонезия дар минтақаи сейсмикӣ ҳалқаи хуруҷи вулкан дар уқёнуси ором ҷойгир аст. дар ҳудуди ин кишвар тақрибан 130 вулкани фаъол ба қайд гирифта шудааст.
бар асари боришоти пай дар пай чанд рӯзи охир дар якчанд минтақаи шаҳри рио де жанейро бразилия обхезӣ ба амал омад. таври шабакаи телевизионии мир 24 хабар медиҳад, дар натиҷаи офати табиӣ 11 нафар ба ҳалокат расида, даҳо каси дигар бенишон гардид. ҳамзамон дар пайи боришот ва обхезии шадид садҳо иншооти маъмуриву маишӣ зери об монд. аз ҷониби кормандони мақомоти марбута сокинони аз офати табиӣ зарар дида ба ҷойҳои дигар кӯчонида мешаванд. ҳоло дар як қатор музофоти бразилия вазъи фавқулода эълон карда шудааст. дар гузориши нави созмони милали муттаҳид омадааст ки нисфи аҳолии ҷаҳон аз норасоии оби нӯшокӣ азият мекашад, ки ин ҳолат пеш аз ҳама ба камшавии об дар обанборҳо ва тағйирёбии иқлим вобастагӣ дорад. дар гузориши сомонаи мазкур омадааст ки ин тамоюл асосан дар кишварҳои аврупои шарқӣ ва марказӣ, амрикои ҷанубӣ, африқои шимолӣ, осиёи миёна ва шарқи наздик мушоҳида мешавад. дар як тадқиқоти нав олимон муайян карданд ки дар ҳар 10 сол миқдори барф аз 10 то 20% кам мешавад. коршиносон 160 ҳавзаи дарёҳои нимкураи шимолиро мавриди пажӯҳиш қарор дода муайян карданд ки обшавии барф дар ҳоле сурат мегирад ки ҳарорати миёнаи зимистон аз 8 дараҷа боло бошад. ҳамзамон олимону иқлимшиносон пешгӯӣ мекунанд ки то соли 2050 84% заминҳои курами ҷаҳон аз норасоии об танқисӣ мекашанд, ки боиси баланд шудани арзиши аслии маҳсулоти кишоварзӣ мегардад. дар қисми шимолу ғарбии Колумбия бар асари боришот ярч фаромада боиси ҳалокати 34 нафар ва маҷруҳ гардидани даҳо каси дигар гардид. дар ин бора агентии иттилоъотии ТАСС хабар медиҳад. гуфта мешавад ки дар музофоти чокҳои Колумбия 2 маротиба ярч фаромадааст. лағзиши аввал як шоҳроҳро баста, дуюми ба хонае бархӯрд ки мардум дар интизори роҳбандӣ буданд. чандин нақлиёт зери обугил мондааст. ба иттилои расонаҳои хабарии маҳаллӣ эҳтимол теъдоди фавтидагон афзоиш ёбад, зеро то ҳол чандин нафар дар зери обугил дармондаанд. ҳоло дар маҳалли ҳодиса корҳои ҷустуҷӯиву бартарафсозӣ идома дорад. бинандагони гиромӣ, бо пешниҳоди ин матлаб мерасем ба анҷоми нашри навбатии барномаи иттилоотии хабар. то нашрҳои баъдӣ шоду пирӯз бошед.